Алайкум, Табрез, ҳолат хуб аст? Биё инҷо, як лаҳза. На, имрӯз рӯзи қаҳрамонӣ аст, рӯзе ҳаст, ки гап зада мумкин нест. Шодии Нишот боз ҳам боло рафт, ҳамин тавр аст? Бисёр душвор буд. Хай, худтон шоҳид будем, худтон шоҳид будем, чӣ хел шодӣ кардем, чӣ хел хурсанд будем, бачаҳо. Ана вақте ки ай гурӯҳ баромадем, аксарияти мардум буданд, одамое ки фикр карданд, ки мо нохост баромадем. Бачи ин ози як ҳашт финала бозӣ кардем, ба як чорфинал роҳ гирифтем. Иншаалло, бо ишам мо дальше мегзарем, дальше полфиналда ҳаракат ба полфинала. Ба иншаалло. Мо гуфтанд, ки билетҳоро супорим, рост аст? О, инҷо Ози интервюра ҷазир мекунем ози. Чӣ савол дорен, тез? Имрӯз рӯзи озодӣ аст. Хилоф фикр кардан, мо нохост ай группа баромадем, ина дальше бо финал мерем, дальше финал. Гуфтем, камтар интерес нишава, то пенальтия бурдем ша. Пенальтира Агар бурдем. Небурдем, набудем то як як. Ё камтар гарм шидан ҳардуяш, ҳеҷ гап надорад. Гар шудагӣ нестанд. О, дар ин рӯзи хурсандӣ ҳар чӣ гуфта мумкин аст, шумо қаҳрамон ҳастед. Е, пулшон сахти баъд зада, гап мезананд, ҳеҷ гап надорад. Тоҷикистон ба пеш! Дальше.